Салом, тамошобинони азиз. Ин барномаи Ширинак аст ва ман, Асал, бо ҳамроҳи апа Нилуфар ба шумо пухтани ширинҳоро ёд медиҳем. Ҳамин тавр, не, апа Нилуфар? Бале, салом, тамошобинони азиз. Мо имрӯз чӣ мепазем? Чун ҳоло фасли тобистон аст, мо тасмим гирифтем, ки як намуди торти мевадорро ба шумо пешниҳод кунем. Бале, дуруст мегӯяд апа Нилуфар. Дар фасли тобистон меваҳо хело ҳам бисёранд. Бале, аз ҳамин рӯ мо як намуди торти мевадорро мекунем. Тамошобинони азиз, бо диққат бошед. Албатта, тамошобинони азиз, бо диққат барномаи моро пайгирӣ кунед. Чӣ гуна ки дар барномаҳои гузашта мо тарзи тайёр кардани бисквитро нишон дода будем, мо аллакай пешакӣ бисквитамонро омода кардем. Бале, меравем. Бале. Коғазашро гирам? Албатта. Мо ду торт мепазем? Не, мо аз ду торт як торт тайёр мекунем. Ана акнун мо сараввал гирдҳои бисквитамонро рост мекунем. Майдаак шуд ку, ба ман намерасад. Албатта ки мерасад ба ту. Ба шумо намерасад. Мерасад. Хай, биёед, инаш ай ман, инаш бишам. Майлаш. Ин қадар хамир зиёдтӣ кард мешавад ва онҳоро мағзак кунем, мешавад? Албатта ки онҳоро мо мағзак карда, боз мешавад аз ин намуди мағзакҳо як намуди ширинии дигар омода кард. Чӣ хел ширинӣ? Ҳоло дар барномаи оянда ман ба ту нишон медиҳам, ки чӣ гуна ширинӣ аз ин мағзакҳо тайёр мешавад. Тамошобинони азиз, аз ҳозир сар карда барномаи ояндаро интизор шавед. Як қабаташ барои мо зиёдтатӣ аст. Бале, баланди бад мешавад, а? Албатта, аз ҳамин рӯ мо як қабатро мегирем. Ана мо мизро тамиз кардем. Акнун чӣ кор мекунем, Асал? Акнун мо ба он қаймоқ мешакем. Албатта, акнун мо ба он қаймоқ илова мекунем. Тамошобинони азиз, аз хотир набароред, ки қаймоқро бояд дар яхдон нигаҳ доред. Агар дар яхдон намонем, чӣ мешавад? Агар дар яхдон намонем, қаймоқи мо тез об мешавад. Тез об мешавад? Албатта. Мо каме аз мураббои малина истифода мебарем бо ана ҳамин тарз. Қабати дуюмро мегузорем ва каме зер мекунем. Барои чӣ зер мекунем? Чунки замоне ки мо тортро оро медиҳем, наҷунбад. Агар ҷунбад, чӣ мешавад? Бесеб мешавад. Торти мо имкони чапа шуданро пайдо мекунад. Агар чапа шавад, чӣ? Агар чапа шавад, пас он тортро мо чӣ гуна мехӯрем? Ба мо намерасад. Агар нахӯрем, чӣ? Агар нахӯрем, боз гурусна мемонем. Агар гурусна монем, чӣ? Агар гурусна монем, намедонам. Ана, Асал, бо саволҳои ту ман ин тортро тамом кардам. Модарони азиз, агар бинед, ки тортпазӣ ба шумо душвор аст, маро фарёд кунед, ман ду савол медиҳам ва шумо дар як лаҳза тортпазиро тамом мекунед. Ҳамин тавр, не? Албатта. Чӣ гуна ки гуфтем, тамошобинони азиз, мо аз хомаи 32 фоиза истифода мебарем. Мо онро пешакӣ дар дастгоҳи латзананда лат задем, омода кардем. Апа Нилуфар, як бор ман ҳам кунам, шумо ба ман савол додан гиред. Метавонӣ, Асал? Бале. Ин гуна не, сараввал мо каме аз хома мегирем. Фаҳмидем. Ана ин ҳамин гуна. Ман, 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 ду тарафаш аз ман, аз они ман мешавад ду тарафаш. Ба мисли девор гирдҳои тортамонро маҳкам мекунем. Апа Нилуфар, биёед кунам. Ин гуна не, ин гуна не, Асал. Ба ман камтар душвор аст ӯро шакидан. Чархондан? Бале. Аз сабабе ки ту хурд ҳастӣ, Асал, дастат шояд бар болои торт нарасад. Апа Нилуфар. Бале. Ба ман як имконияти дигар диҳед, ман ҳаминро ҳам хеле шакам. Илтимос, шона кунам. Майлаш, ҳоло акнун мо бояд инро рост кунем, баъд аз он шона кунем. Ба ман боварӣ дорам, ки метавонам. Метавонӣ? Бале. Манам боварӣ дорам, ки аз ӯҳдаи торт кардан мебароӣ. Чӣ? Як тарафашро кунам, ана ҳамин гуна. Сараввал зиёдатиашро мегирем, Асал. Ана акнун як тарафашро нишон диҳам. Мо шонаро сахт намеҷахем. Мисли бонувон ҳозир. Дидӣ, Асал, ман гуфтам, ки шонаро мо сахт зер намекунем. Ҳоло исто, Асал. Хай, болоашро мекунам, ҳеҷ гап не, ҳа? Ман дигар тарафашро мекунам, мешавад? Майлаш. Ин тарафашро. Ҳоло ман Он рост тарафашро. кунам. Ман Ту тамошо кун, Асал, чӣ Ман. гуна Хай, тортро инҷоашро рост ман. мекунем. Мешавад? Болояшро Аш. зиёдатиашро мегирем. Болоашро ман мекунам. Болояшро бо шона намекунем, Асал. Ман мекунам. Не, болояшро бо шона намекунем, болояшро мегирем. Ҷойҳоеш ки мо шона барои мо чуқур шона мекунем ва каме бисквит метобад, мо онҳоро метавонем дубора бо хома пур кунем, ё пастӣ, ё баландӣ. Ҳамин гуна дубора боз ҳам аз сари нав шона мекунем. Акнун шумо гуфтанед, ки Асал инҳоро безеб кард? Не. Инашро ман, апаи Нилуфар, дастамро қапед. Апаи Майлаш. Нилуфар. Ҳоло бо мо як бори дигар рост мекунем, чунки мебинӣ, ин қисмати торти мо намоён аст, бисквиташ. Шумо ҳам эҳтиёт бошед, мисли апаи Нилуфар себора накунед. Вақте мо шона мекунем, бояд эҳтиётона шона Апаи кунем. Нилуфар, ман Зиёдати кремро мегирем, кифоя аст. Ана акнун қисмати болояшро оҳиста оҳиста мегирем. Апаи Нилуфар, ин қадар тез мекунед? Ҳоло оҳиста оҳиста кардам. Ҳоло оҳиста доред, кане сахт кунед. Вау, вау! Биед. Болояшро шона намекунем, Асал. Биёд, шона кунем, зур мешавад. Ани хел, ани хел. Вақте ки болояшро гирифтем, қисмҳое ки рост нестанд, боз намоён мешавад, боз мо онҳоро рост мекунем. Қин будааст, а? Албатта ки қин аст. Истен, апаи Нилуфар, торти мевагӣ гуфтед, дар дарунаш мева надошт ку? Мо дар дарунаш мева илова накардем, чунки мо аз мураббо истифода кардем. Муштариён метавонанд аз меваҳои зинда истифода баранд дар дохили торташон. Вале дар фасли тобистон зуд вайрон намешавад? Агар дар яхдон бошад, вайрон намешавад, Асал. Агар банан илова кунем, сиёҳ намешавад? Сиёҳ мешавад. Барои чӣ? Чунки вай дар дохили ширинӣ, дар дохили торт сиёҳ мешавад банан. Ана акнун болояшро мо рост кардем. Ана акнун шонаро, Асал, метавонӣ аз болои миз гирем. Гирем. Ана акнун мо аз ду намуди желе, ман ду намуди желеро инҷо омода кардам. Асал интихоб мекунад, ранги сурх ё ранги зард, кадомаш? Ҳар дуашро гирем, чӣ? Зебан. Ҳар дуяшро гирем, нағз мешавад, аммо омехта карда намешавад. Аз як ранг бояд истифода барем. Кадом ранг ба ту писанд аст? Ҳар дуяш. Мо аз ҳар дуяш дар як намуди торт истифода бурда наметавонем. Барои чӣ? Хай. Ба фикрам, ранги сурх. Сурх. Ман ин хел фикр кардам. Акун фикр кунед, ки агар инро дар болоаш резем, чӣ қадар хушрӯй мешавад, а? Албатта, фақат мо ба як тарафаш мерезем. Мумкин аст ин тарафашро зард кунем? Ба ин тарафаш мо мева мегузорем. Агар зард кунем, мева намешавад гузошта. Хеле зебо шуд бе ҳамин ҳама. Ана акнун мо каме аз хома боз истифода мебарем. Чаро як тарафашро кард, як тарафашро не? Чунки барои мо як тарафаш лозим мешавад, Асал. Тамошобинони азиз, аз хотир набароред, ки агар ширинимон дар болояш мевагӣ дошта бошад, бояд ҳатман мо дар рӯи он желеи сафед кунем. Ҳамин тавр не, апа Нилуфар? Албатта, бояд меваи мо рангашро, намудашро дигар накунад. Аз ҳамин сабаб мо аз ин гуна желеи обӣ истифода мебарем. Хушрӯ шуда. Бинед, тамошобинони азиз. Ана акнун мо аз ин гуна халтачаҳои махсус истифода мебарем, тамошобинони азиз, барои гул мондани торт. Тамошобинони азиз, ба фикрам, тортамон хело ҳам зебо мешавад. Ҳамин тавр не, апа Нилуфар? Шояд хело ҳам зебо шавад. Шояд не, бояд зебо шавад. Бояд. Ин қадар ӯро мо зебо мекунем, бояд ӯ зебо шавад. Мо ин қадар ӯро зебо мекунем, бояд зебо шавад. Дасти манро қабед, ман ҳам метавонам. Ин кӯдакона, ин кӯдакона. Не, ин як намуди Ман ҳам нақшу нигоркунӣ аст. Ба фикрам, аз уҳдаи ин намебарои, Асалҷон. Дастамро қабед, метавонам. Ин хело ҳам душвор аст. Тамошобинони азиз, инак торти мо тайёр шуд. Бубинед, ки мо аз оддитарин маҳсулотҳо ва оддитарин меваҳо тавонистем, ки як торти зебо барои шумо пешниҳод кунем. Дар ҳақиқат ҳам, вале маззааш чӣ гуна бошад? Фикр мекунам, маззааш хело ҳам болаззат бошад. Тамошобинони азиз, ин буд барномаи Ширинак ва боварӣ дорам, ки ин барнома ба шумо писанд омад. Албатта, тамошобинони азиз, боварӣ дорем, ки барномаи мо ба шумо писанд омад ва мо то барномаи оянда бо шумо хайру хуш мекунем. Ҳа, фаромӯш кардам, барномаи навбатиамонро интизор шавед, зеро мо ба шумо як нави шириниро нишон медиҳем, ки аз оддитарин чизҳо ширинӣ тайёр карда мешавад. То барномаҳои навбатӣ худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Хайр. Хайр.